ВАЗ 2106 2001 сол. Хоб ина бачаҳо самбуфераш. Объем мотор 1.6, 1.6 карбюратор будай. Ина бачаҳо пусидагӣ тамоман надоштай. Ҳозир хай як гирдаш чӣ мекунем. Хоб оли бесинака мебинем уҷара. То моҳи сентябр ҳуҷҷат дора. Сӯзишвориш бензини холӣ ай. Ина бачаҳо состояние берунаш нормальный ай. Хитон чӣ хеле ки диден AMG-рам дошта. Хитон чӣ хеле ки диден ина. Чӣ хеле ки хитон дидесем бачаҳо ина. Ҳозир салонша мебинем, ку салонаш чӣ хел боша. Ина салонаш. Музикара гӯша кардам. Сидельниҳои пеш аймерс будай. Коробка передачаш механик, монитор. Ду дарш электропакет ай, центр замок. Ду дари пеш электропакет, центр замок. Ҳамаш пулт хати будай бачаҳо ина. Состояниеш нормальный. Нархаш чанд шид? 23 000 сомон буда нархаш, бо савдоам дора. Номерои телефонтон намеай? 988 83 60 60. Тангаем бачаҳо 2008 сол. Объем мотор 1.2. Бачаҳо салони қафош. Ремон рафтест каматам. Як сола ҳуҷҷат дорад, сӯзишвориш гази бензин ай. Задагай. Ҳозир медроем ҷера мебинем. Ина пешаш. Коробка передачаш механик 772 000 пробег дора, монитор задагӣ. Нархаш чанд шид ака? 20 000 сомон ай нархаш, бо муомилаам дора. Номерои телефонтон абген ака? 985 50 28 28 55. Ина занг бизанем бачаҳо, бо муомилаам дора. Opel Vectra чанд буд? 93 сол. Моторш 1.6 1.8 1.8 инжектор 1.8 простой буда бачаҳо. Хоб сӯзишвориш газу бензин 6 моҳ ҳуҷҷат дора. На бачаҳо 6 моҳ ҳуҷҷат дора, газ бензин буда, сӯзишвориш. Ина салони қафоро мебинем. Ина салони қафо бачаҳо. Хоб потолокаш люк дора бачаҳо. Ҳар дарош простой буда, коробка передачаш механик 420 000 пробег дора. Нархаш чанд шид ака? 13 000 13 000 сомон буда нархаш, бо муомилаам дора. Номерои телефонтон абген? 918 918 64 64 62 62 16 16. Ина занг бизанед бачаҳо, бо муомилаам дора. Opel Astra F дар кузови хэтчбек 93 сол. Объем мотор 1.6, 1.6 простой. Газ бензин ака. Сӯзишвориш гази бензин. Ина состояние баллонаш, диска ҳама. Хоб як сола ҳуҷҷат дора. Як сола ҳуҷҷат дора. Ина ҳозир бачаҳо салони хафоро мебинем. На бачаҳо салони қафо. Дарош простой буда бачаҳо. Коробка передачаш механик, 348 ҳазор пробег дора. Люк дора, бачаҳо. Нархш чанд шидака? 20 ҳазор сомонай нархш, бо савдоам дора. Номерои телефонтон бигӯен. 988 37 15 31. Нем номерои телефон да занг мезанен, бо муомилаам дора. ВАЗ 2102, 2003 сол. Объём мотор 1.8. 1.8 простой будай. На, бачаҳо. Сӯзишвориш бензини холиай. Як моҳҳои дига ҳуҷҷатиш мондагӣ будай. Ҳозир салонша мебинем, бачаҳо. Дари қафош маҳкам будай, хай. Салон кожный будай, бачаҳо. Ҳар чор дарош электропакетай, коробка передачаш механик. На салон. Нархш чанд? Нархш 15 ҳазор сомонай, бо маслиҳатам дора. Ҳар чори балонош нав будай, бачаҳо, чӣ хеле ки дидем. Номерои телефонтонам аме ака? 918 55 44 78 905 50 41 12. Нем номеро да метавонед занг бизанед, бо савдо ҳам мешида. Дайво Ласети дар кузови хетчбек, 2004 сол. Объём мотор 1.6 16 клапана будай. Ин аст дар чиш, бачаҳо. Ҳозир салонша мебинем. На, салони қафош, бачаҳо. Салон кожный, бо рӯи кожа чӣ задагӣ? Чхол. Дар ютуб мепартоӣ? О, Карреник нахали. Ҳозир, ҳозир. Хоб, ҳар чор дарош электропакет ай, бачаҳо, коробка передачаш автомат. Хай, зажигани қатъи. Мультирул ҳамаш 100% буда ина, салони пешиш, бачаҳо. Монтаж мешавӣ кам химикал. Монтаж. На, бачаҳо. Ина аккумулятор, мотор. Хоб. Нархш 35 ҳазор ҷои шидаш буда, бачаҳо. Савдо намешда. Номерои телефони тағоята бугӯ. Номеро чанда, таға? Номерои телефон 919 919 919 38 38 52 56. На, занг бизанед, бачаҳо, бо маслиҳат. Хай, маслиҳат намешава, маълумоти бештар худтон дастрас мекунед. Опел Караван Астраҷи, 2001 сол. 1.6 простой моторш. Объём мотор 1.6, 1.6 простой. На, бачаҳо, баллонҳои нав доштем. Газ бензин ай? Газ бензин? Бензини холӣ. Сӯзишвориш бензини холӣ ай. Ҳуҷҷат дора ягон қа? Як сола ҳуҷҷат дора, бедарин шаш. Як сола ҳуҷҷат дора, бесин айш. Як сола ҳуҷҷат дошта ина, бачаҳо. Сасаин салонша мебинем озӣ. Салон кожный буда, бачаҳо. На, потолокш люк ҳам дошта. Кондиционер ҳам дора? Обогрев сидений дора. Кондиционер, обогрев сидений, ҳар чиз дарош электропакет. Мультирул. Мультирул, коробка передачаш механик. 98 99 сол. 144 ҳазор пробег дора. Чорта электропакет, мультирул гуфтӣ? Нархш чандай? Нархш 40 ҳазор. 40 ҳазор сомон ай нархш, бо савдоам дора. Номерои телефонтон. 918 918 918 918 721 721. Opel Vectra 5K, 96 сол. Моторш чандай? 1.6 простой. Объём мотор 1.6, 1.6 простой. На, бачаҳо, моторш. Ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай, сӯзишвориш газу бензинай. Центр замок. Хай, ҳуҷҷатош тамом шудаги буда, бачаҳо. Нози состояние гирча мебинем, баъд дурунаш мерем. Ҳозир ина, бачаҳо, салони ақиба мебинем, чӣ хелай. Ина, бачаҳо, салонаш люк дора, бачаҳо. Дарш простой, коробка передачаш механик. Хоб, ку 352 000 пробег дора. Нархш чанд шид, ака? Ҷои шидуш 20 000 ай, бачаҳо, муомила надора дига. Номерои телефонтона 985 43 30 01. Намедонам, рода занг занем, бо муомилаам дора.